соат бо вақти программа расода ҳаст ва бозам дар ҳамин вақт ман Шалогул Хоҷа дар рӯбарӯи шумо қарор дорам бо сархати хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ва бо умедворӣ аз он ки баъд аз расу се соати дигар боз шумо азизонро дар барномаи хабарӣ низ хоҳам дид ки дар бахши мустақим ва дар ҳамин ҷо дар озоди видео пешниҳоди шумо хоҳад шуд бо гузоришҳои ҷолибу хабарҳои муҳим ва бо сипос аз якояки шумо ки дар ин лаҳзаҳо моро тамошо доред ва оғоз мекунам аз хабарҳои тозае ки дар даст дорем. ҷазо ва танбеҳ гирифтанд пас аз маҷлиси пурбаҳси 10 май дар баъзе ниҳодҳои Тоҷикистон тағйироти кадри сурат гирифт. Аз ҷумла сифати нохуби роҳҳои кишвар боиси он шуд ки дирӯз Эмомалӣ Раҳмон қарори аз вазифа озод намудани Хуршед Қурбонзода сардори хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти вазорати нақлиётро ба имзо расон. Дар ин мақом ӯро муовини вазири нақлиёт Шералӣ Ганҷалзода иваз мекунад. Бар илова Сафаралӣ Наҷмиддинов ки чанд соли ахир масъулияти таъини нафақаро бар дӯш дошт худ ба нафақа гусел карда шуд. Дар баробари барканории чанд мансабдор раисони Бонки Милливу хадамоти гумрук низ танбеҳ гирифтанд. Бонки ҷаҳонӣ пешниҳодҳои худро мушаххас намуд. Ин ниҳоди молӣ яке аз кӯмакрасонҳои бузурги Тоҷикистон ки дар 25 соли ҳамкориаш ба ин кишвар 1 миллиарду 400 миллион доллар сармоя додааст, шеваҳои идомаи корашро дар Тоҷикистон барои 5 соли оянда эълон намуд. Ба фарқ аз барномаҳои қаблӣ Бонки ҷаҳонӣ ин бор арсаи обу барқро яке аз авлавиятҳои худ дар Тоҷикистон қарор додааст. Тавре шумо ҳам медонед мушкилоти ҳарду соҳа то имрӯз доғ аст дар Тоҷикистон. То ба ҳол танҳо 36% мардум ба оби поки ошомиданӣ таъминанд. Мушкили камбуди нирӯи барқ дар фасли сармо ҳанӯз боқист ва вазъи молиявии ширкати барқи тоҷик наздик ба буҳронӣ қаламдод мешавад. Хуб, мо кӯшиш мекунем ки дар барномаи хабарӣ дар ин бора барои шумо тафсилоти бештар бидиҳем. омодагӣ ба интихобот шурӯъ шуд. Соли оянда дар Тоҷикистон интихоботи вакилони маҷлиси намояндагон баргузор мешавад. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсиҳо мегӯяд ҳизбҳои сиёсӣ метавонанд дар 41 ҳавзаи интихоботӣ номзадҳои худро пешниҳод кунанд. Феълан дар кишвар 7 ҳизби сиёсӣ фаъол аст ва баъзе коршиносон мегӯянд бо вуҷуди он ки аз ҳоло омодагӣ ба интихобот оғоз ёфтааст, онҳо чандон бовар надоранд ки ҳавзаҳо ва минтақаҳои рай кори худро шаффоф ва одилона пеш мебаранд. онҳо бар инанд ки мисли солҳои пешин абзори давлатӣ ҳама дар хидмати ҳизби ҳоким хоҳанд буд. Дар барномаи имрӯз хоҳем дид ки худи аҳзоби сиёсӣ дар бораи интихоботи қариболвуқӯъ чӣ мегӯянд ва оё номзадҳои худро пешбарӣ хоҳанд кард ё хайр. хунукназарӣ ба бештар шудани ҳамлаҳои миллатгароёна боис мешавад. муҳоҷири тоҷике ки 3 соли пеш аз як чашмаш маҳрум шуд барои додхоҳӣ ба додгоҳи аврупоии ҳуқуқи инсон муроҷиат кардааст. Сулаймон Саидов мехоҳад мақомоти рус эътироф намоянд ки ҳамлае ки нисбати ӯ соли 2016 сурат гирифта буд дар заминаи бегонаситезист. албатта додгоҳ фарди ҳамлагарро баъди 2 сол ба зиндон маҳкум кард, аммо дар ҳукми додгоҳ гуфта шуд ки ҳамлавар маст будааст. иддаое ки муҳоҷири тоҷик ва вакили дифои ӯ қабул надоранд. дар барномаи имрӯзи хабарӣ бори дигар дар мисоли як ҷавон оиди ҷалби иҷборӣ ба хидмат ва ё аблава суҳбат хоҳем кард. ин навбат ҳарфсари нафаре хоҳад рафт ки ба гуфтаи волидонаш лакнати забон дорад ва дуруст гап задан наметавонад. вале аз ҳама аҷибаш ин аст ки ба гуфтаи бозам худи наздикони ин ҷавон аз ин пештар ин ҷавон довталабона ба хизмат рафтанӣ будааст, аммо бинобар маъюбиаш ӯро қабул намекарданд. вале падару модари ин ҷавон акнун аз болои кормандони комиссариат шикоят карданд ки ба гуфтаи онҳо фарзандашонро мисли дузд ба зурӣ гирифта рафтанд. хуб, бори дигар ёдовар мешавам ки мавсими баҳории даъвати ҷавонон ба артиш 1 апрел оғоз шуда то охири ҳамин моҳ идома мекунад ва бояд гуфт ки дар ин мавсим аллакай чандин шикояти ба таври аблава ҷалб кардани ҷавонон ба артиш расонаӣ шуд. аз ҷумла яке аз ҳамкорони мо низ чанд рӯзи пеш аблаваро ба гуфтаи таҷриба намуд. ва дар барномаи имрӯз ҳамроҳ бо шумо ба сурчапаронӣ дар вилояти Паншери Афғонистон хоҳем рафт. сурча худ як чанаи хоси афғонӣ аст ки сарозир шуданааст ки тавассути он аз шоқҳои дӯстдоштаи ҷавонон дар фасли зимистон ба шумор меравад. ва бинандагони азиз, ҳамин чанд дақиқа пеш хабаре расид ки гӯё аз яке аз ҳавопаймоҳо дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе мусофироне ки чиптаҳои қалбакӣ доштанд, онҳоро аз парвоз боздошт
доштанд, ба исло фароварданд ва дар робита ба ин хабар иттилоъ зидду нақиз аст ва ҳамкорони мо ба фурудгоҳ рафтанд то ҷузъиёти ин қазияро рӯшан кунанд ва агар то барномаи хабарӣ онҳо баргаштанд ба тафсилотро дар ихтиёри мо бигзоранд, мо ҳатман барои шумо дар барнома хоҳем гуфт ва ҳамин гуна агар ҳар хабари дигаре ки пайдо шуд ва хабари муҳим буд, мо мутмаин бошед ки ба саҳми шумо хоҳем расонд. фаромӯш накунед соати 1 бо вақти Прага, яъне камтар аз 30 соат дигар бо шумо мо мулоқот хоҳем дошт.